ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракотуҳу. хуш омадем ба канали Рашид Ҷобиров. иншоаллоҳ имрӯз дар бораи рамазон суҳбат мекунем. фоида мегиред. иншоаллоҳ бо диққат гӯш мекунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. рукни савуми панҷгонаи ислом рӯза гирифтани моҳи шарифи рамазон аст. дар бораи фарз будани рӯза дар сураи бақара ояти 183 чунин амр шудааст: эй касоне ки имон овардаед, ба шумоён ҳукм аст ки рӯза бигиред, ҳамон тавре ки ба пешинёни шумо ҳукм гардида буд, шояд ки парҳезгор шавед. фарз будани рӯзаи моҳи рамазон дар соли дуввуми ҳиҷрат рӯзи душанбеи моҳи шаъбон муқаррар гардида буд. салмони форс разияллоҳу анҳу мегӯяд ки ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар охирҳои моҳи шаъбон ба мо чунин гуфтаанд: эй мардум, ба шумоён моҳе меояд ки хело бузург аст ва муборак аст. дар ин моҳ шабест ки фазилати он аз ибодати ҳазор моҳ беҳтар мебошад. аллоҳ таъоло рӯзаи ин моҳро фарз намуда қиёми шабзиндадорӣ онро кори савоб гардонидааст. ҳар ки дар ин моҳ фарзеро адо кунад, гӯё дар ғайри рамазон 70 фарзро адо кардааст. ин моҳ моҳи сабр аст ва мукофоти сабр ҷаннат мебошад иншоаллоҳ. дар ин моҳ ризқи муъминон зиёд мешаванд. ҳар он кас ки рӯзадореро ифтор диҳад, барояш сабаби мағфирати гуноҳон ва халосӣ аз оташи дӯзах хоҳад гашт. саҳобагон дар ин гуфтаҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: на ҳамаи мо имкони ифтордиҳӣ дорем. он гаҳ расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чунин фармуданд: серӣ таом додан шарти асосӣ нест. аллоҳ таъоло барои ба рӯзадорон додани хурмо, пиёлаи шир ва ҷуръе аз об низ савоб медиҳад, ки ин моҳест ки 10 рӯзаи аввали он раҳмат ва 10-ҳаи миёнааш мағфират ва 10-ҳаи савумаш халосӣ аз оташи дӯзах аст. аввалуҳу раҳматун авсатуҳу мағфира ва охируҳу итқу минан нирон. тавре мебинем рӯзаи моҳи рамазон барои муъминон ибодати бузургест. рӯза доштан инчунин дорои манфиатҳои зиёд мебошад ки чанде аз онҳоро ёдрас мекунем иншоаллоҳ. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ҳадиси муборакаш фармуданд: сумма тассиҳу, рӯза гиред, тандуруст мешавед. дурустии ин ҳадисро олимони гузаштаву муосири тиб дар амал диданд. имрӯзҳо бисёр табибони маъруф беморони гирифтори касалиҳои меъда, буғумдард ва фишори баланди хунро ба воситаи рӯзадорӣ табобат мекунад. таҷрибаҳо нишон додааст ки манфиати рӯза дар ин бобат хело назаррас аст. дуюм ин ки рӯза манфиати равонӣ дорад, яъне дар моҳи муборак рӯҳи инсон ва нафси ҳайвонӣ ғолиб меояд, зеро рӯзадор ба хотири ризои худованд хоҳишоти нафсониро зери по карда, ба вуҷуди будани имконот рӯзи дароз худро аз хӯрданиву нӯшидан ва алоқаи ҷинсӣ нигаҳ медорад. яъне рӯзадор рӯҳи худро бар нафс ғолиб месозад. дар рӯза инсон бо хоҳиши нафс неиву ба фармони ақл кор мекунад. аз ин хотир рӯзаро шифои рӯҳ мегӯянд. савум, рӯза манфиати ахлоқӣ дорад. дар моҳи рамазон на танҳо шикам, балки тамоми бадан бояд рӯза бигирад, чунон ки рӯзадор дурӯғ, ғайбат, туҳмат, суханони фаҳшу лаънат ва дашромро бояд ба забон наорад.
ба атрофиён мулоим рафтор намояд, дилозорӣ накунад, ки савоби рӯзааш кам мешавад. чунончи гуфтаанд: ҳар кас ки дар ин моҳ дилозорӣ кунад, на рӯи биҳишт бинад, не бӯи биҳишт. бинед бародаро, бинобар ин рамазонро моҳи покизагӣ ахлоқ мегӯянд, зеро инсон дар ин моҳ имтиҳони сабру матонат ва худдорӣ аз гуноҳонро мегузарад. хушо ба ҳоли касоне ки дар ин имтиҳон комёб мешаванд. чаҳорум, рӯза манфиати иҷтимоӣ дорад. инсон ҳангоми рӯзадорӣ аз азоби гуруснагиву ташнагӣ огоҳ мешавад ва аз ҳоли касоне ки нони шаб ва ғизои рӯз қути лоямуд муҳтоҷанд бохабар мегардад. ҳамин тариқ ӯ дарк мекунад ки нодорию бечизӣ чӣ қадар сахт аст ва онҳое ки муҳтоҷанд чӣ гуна азоб мекашанд. дар натиҷа сарватмандон ва ашхоси доро майл пайдо мекунанд ки дар фақирон кӯмак намуда гуруснагонро сер созанд. яъне рӯза гирифтан дар дили муъминон ҳисси некхоҳӣ ва инсондӯстиро бедор месозад. панҷум, рӯза барои даст кашидан аз одатҳои бад ба монанди сигару нос кашидан, қиморбозӣ, майпарастӣ, зинокорӣ, дуздӣ, тамошои филмҳои фаҳшу зӯроварӣ кӯмак мерасонад. яъне рӯза иродаро мустаҳкам месозад. бисёриҳо медонем ки маҳз бо баракати моҳи мубораки рамазон аз сигару носкашӣ халос гаштанд. шашум, рӯза хотирнишон месозад ки ҳама бандагон новобаста аз нажоду забон, рутбаю мансаб ва боию камбағалиашон назди парвардигор баробаранд ва бояд амрҳои ӯро ба ҷо оранд. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. иншоаллоҳ дар оянда бо якҷоя суҳбатҳо мекунем. лайкро дареғ надоред, дар канал даромада обӯна шуда зангуларо зер кунед ва аз видеоҳое ки пешин ҳаст дар канал даромада тамошо кунед. иншоаллоҳ фоида ба даст меоред. аллоҳ ҷазои хайр диҳад.